Салом духтарако созед назарин саломатиё хубай. Инами дахм дарвозаи тарафи Тилобозор рост мебиёем духтаро. Ина ҳафтум қатор иҷада аксияи беҳтарин рафта истодай. Мағозаи 50 сомонак шудагиянд. Доим дига нархҳои ино пойафзолои фасони қиматӣ 50 сомон шудагиянд духтаро. Дига доим ҳамин аксия ҳастай. Бо иҷада тез бори нав мебиёя. Бовар кунед ина у ҳафта буд ман навор гирифта будам ё набудан ягонташ. Ира бинед дар як ҳафта чӣ қадар бори навин бисёр омадай. Ҳам духтарона ҳам писарона. Аз ами размерои майдаи малютка сар карда то падрастковира размер доранд духтарона писарона. Ира бинен худ чихо хушрой буракошон. Ина доимо дига 50 сомони ай духтаро чизе мегирен ина миҷа 50 сомонай. Хушрой бори гуанҷу, бори гуанҷу. Рақамашон ҳаст дар рӯи экран. Барои маълумоти бештар марҳамат муроҷиат кунед. Страничкаи худчонам мегзорум ҳатман ромада подписатсия кунед. Иҷада бо аз аксиёи хучон мисол дар страничкаи хучон метавонед ки бо хабар шавен. Ина нигоҳ кунед. Доставка доранд, рақамашон ҳаст. Бинани азиз и пойафзолора бинен охи чӣ хеле хушрӯчаян. Туфличаҳои фасон ина размерои майда, размерои калон. Кадомеша мегирен ина иҷада 50 сомон ай. Бинен чӣ хушрӯ. Бори гуанҷу 50 сомон. Вай иша бинен кафасонай 50 сомон духтарако марҳамат инаи модело коша бинен. Мана ин моделора бинен чӣ фасон. Инаи изиёра бинен. Ин моделора бинен. Охи аҷоиботай духтаро и туфличара бинен. Мана барои ид биёен харидорӣ кунен. Иҷара ман навор гирифта будам ина марҳамат бо борои новинкашон омадагай. Хостум шумода навор гирифта боз ҳам нишонтиём. Бозори Корвонай тарафи Тилобозор даҳм дарвоза духтаро даҳм дарвоза ростаки дроен. Инами ҳафтум қатора саршавишай. Мана дига аз и пас и магазин навда ҳама чишон 50 сомонай. Мана чизе мегирем 50 сомон. Ва духтароира бинени қа хушрӯчаяй марҳамат хеле моделаком қа бисёр омадагай. Ина размерои калон, размерои майда. Ина чӣ размере дар курайтона аз ин нуқтаи савдо меёбен. Иша бинен чӣ хеле необычный хушрӯай. Марҳамат 50 сомон бовар мекунен 50 сомон. Ин магазин нав шуда шудагай ман навор доштум. Ина марҳамат боз ҳам новинкашон омадай. Аксияи беҳтарин 50 сомон яса чансман ҳамаш леки дар ин нуқтаи савдо 50 сомон. Ина успед кунен биёен. Омада наметонен духтаракои хушрӯйма. Омада наметонен. Ма рақамошонам мемонум дар рӯи экран. Нависен шона доставка мекунанд. Духтаронаошона диден. Ина бо писаронаҳои хушрӯ доранд. Диден чӣ хел фасонанд. Мана моделакора бинен охи чӣ хел хушрӯанд. Ҳамаи ҳамин 50 сомонӣ ина изиёи фасон доранд. Кадомеша мегирем 50 сомон. Бозори Корвона иҷа тарафи Тилобозор даҳм дарвоза ки ворид гаштен ростаки биёен ҳафтум қаторай. Надиден якум одам мешава 50 сомон. Доим дига дар иҷа 50 сомонӣ анами хеле пойафзолои хушрӯра барои фарзандотон метонен пайдо кунен. Иҷада ба тез новинка бор мебиёя. Ира бинен тамошобино марҳамат аҷоибот красовкаи хушрӯ. Як нуқтаи савдора ма шумода тавсия метим. Инами модело аз 36 то 41 размер омадагай. Як бурак бинен иҷада ҳам размерои майда, ҳам падрасткови ва ҳам размерои калон ҳастай. Мана қисми болоша бинен чӣ хел хушрӯчаян. Ҳамаи ҳамин ин магазини навда 50 сомон ай бовар мекунен. Изиёшона бо бинен чӣ хел хушрӯ. Мана сезони изипушӣ омад. Ина беҳад фасон гелови подошва оригинал. Мана ин моделошам аз ҳам духтаронаш ҳам писаронаш нархошон 50 сомон. Доим дига дар ин нуқтаи савдо анами хеле пойафзолои арзонам метонен пайдо кунен. 50 сомони мана иша бо бинен чӣ хел хушрӯчаяй. 50 сомон. Духтарона писарона аз размери малютка сар карда то подросткови то размерои на 41 ҳатто ҳастай. Бозори Корвон тарафи Тилобозор даҳм дарвоза даян ҳафтум қатор. Марҳамат беҳтарин интихоб дар ин нуқтаи савдо шумора интизорай. Духтаро ҳама намуди пойафзол бо нархи 50 сомон. Марҳамат нигоҳ кунен пачка боровардагиян. Ҳамаи размерора меёбен. Бинен ҳам классика ҳастай, ҳам мисол вечерни аст. Ҳама намуд красовкаи фасон. Ина туфличаҳои хушрӯ. Бачаги духтари ҳама моделора дар ин нуқтаи савдо ҳамагӣ бо 50 сомон метонен харидорӣ кунен. Мана новинкаошона бинен. Новинкаҳои хушрӯ бисёр овардиянд духтаро бовар кунен. Аҷоибот новинкаошон да гап нест. Барои ид
пойафзол гирифтанӣ бошанд барои фарзандотон. Аз ҳамин малютка сар карда то размери 41 аз ҳамин нуқтаи савдо метонен ҳамагӣ бо 50 сомон пойафзол харед. бозори Корвон тарафи Тилобозор 10 дарвоза даям 7 қатор саршавишта. Ин плаката мебинен ба осонӣ пайдошон мекунен. Мана бинен чӣ хел хушрӯай пойафзолошон. Ҳамаш 50 сомон. Аллакай одамо гирифта истиянд духтаро. Бина 50 сомон. туфли чоша минехе кроссовкиёшонам. Мана ин модела кора бинен охи ҳамаи ҳамин борои нав. Ира бинен чӣ хел хушрӯчаанд. Инами қисма бинен аҷоиб. Борои новинка ҳамаи размерора меёбен. Биёен.